Дадабоев Алишер, мудири шуъбаи осебшиносӣ ва раддодии беморхонаи клиникии шаҳрии рақами 1 шаҳри Хуҷанд, ки ба табобати навозандагони Дамирбек машғул аст, ба ширкати телевизион ва радиои Танин ҷузъиёти осеб дидани навозандагонро шарҳ дод. ӯ мегӯяд, ки санаи 5 феврал тахминан соати 3 пагоҳӣ ба шуъбаи қабули мо 2 нафар ҷабрдида ба воситаи ёрии таъҷилӣ дар натиҷаи садамаи нақлиётӣ дастрас карда шуд. ҳолати онҳо вазнин арзёбӣ карда мешуд. онҳо дар ҳуш буданд. Бердиев Суҳробҷон, Юсуфов Муқимҷон нафароне буданд, ки ба беморхонаи мо интиқол ёфтанд. ҳар дуи онҳо аз ҷониби мутахассисони асабҷарроҳ ва осебшинос сангида шуданд. ба беморон тадқиқотҳои зарурӣ дар намуди аксҳои рентгенӣ, таҳқиқи ковокии майнаи сар гирифта шуд. пас аз ин ташхис муайян карда шуд. бемор Бердиев Суҳроби 27-сола бо ташхиси шикасти қабурғаи чап сангида шуда ба шуъбаи эҳё бистарӣ гардид. дигар нафар Юсупов Муқимҷон бо осеби муштарак, осеби пӯшидаи косахонаи сар, ларзиши мағзи сар, инчунин лати гурдаҳо ташхис гузаронида шуда, ин нафарон низ ба шуъбаи эҳё бистарӣ кунондем. чораҳои зарурии зидди садамавӣ ба ин нафарон гузаронида шуд. айни ҳол вазъияти инҳо вазъини миёна арзёбӣ шудааст. беморон дар ҳушанд, муолиҷаҳоро гирифта истодаанд. вазъи саломатиашон рӯ ба беҳбудӣ овардааст, гуфтааст сартабиб. навозанда Бердиев Суҳроб бошад. ба суолҳои пурсидашудагон чунин ҷавоб дод. Суҳроб Бердиев мегӯяд: нафаҳмида мондем. дар сари рул Дамирбек нишаста буданд. ман дар паҳлӯяшон нишаста будам. Дамирбек ҳушашон ба телефон рафт. соат 2 буд ё 3 дар хотирам нест. суруди навро мемонам гуфтанд. вақти қуш кардан тез омада истода будем. дар гардиш успеди истодан накардем. ягон чиз дар хотирам нест. навозандаи дигари Муқимҷон ва Парвиз ако занг заданд. ёрии таъҷилӣ омад. мегӯяд ин бемор бо номи Бердиев. инчунин Бердиев Суҳроб мегӯяд. навозандаи дигарӣ гуфт: ҳангоми аз гардиш гаштан дар топхӯрии дуюми мошин шумо аз тиреза берун рафтидеду дар топхӯрии сеюм ман, Дамирбек дар даруни мошин монданд. чизе дар хотирам нест. бедор шудем, ки дар замин хобидаем. ҳатто чашмонамро кушода наметавонистам. ронандаи мошини хонда идораи мошинро аз даст додааст, ки дар натиҷа мошин чаппа шуда боиси марги 1 нафар гардидааст. Акбар Шарифов, сардори маркази матбуоти раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд, ба хабаргузории Суғд Ньюз гуфтааст: садамаи нақлиётӣ дар шоҳроҳи Сомғор Хуҷанд дар ҳудуди Боғи Миллии Ваҳдат рӯзи 5 феврал тахминан соати 1:40 рух додааст. ронандаи мошини Хонда Дамирбек Олимов ҳангоми ҳаракат идораи нақлиётро аз даст додааст ва мошин чаппа шудааст. дар натиҷаи садама ронандаи мошин дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расида, 2 мусофири мошин ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардошта ба беморхона интиқол ёфтанд. тафтишот идома дорад ва сабабҳои ҳодиса омӯхта мешавад, гуфтааст Акбар Шарифов. беморхона интиқол ёфтанд. тафтишот идома дорад ва сабабҳои ҳодиса омӯхта мешавад, гуфтааст Акбар Шарифов.